Ақаллан телефонам надорам, ки аз зангш бизанам. Е, хеле рама биомак, телефон надора, ки занг бизанем. О! Э, нестай охи? И папкаи мара чӯ када бу? Даро, даро. О, Анварҷон! Ассалому алайкум. Сози тинҷи, Анварҷон, коро хуб, ҳама тинҷ. Рост гап гу, медонӣ, чӣ гап шид? Чӣ гап шид? Ҳамин байни одамо ҳаминҷо бисёрӣ нест. Хоб, хоб. Қади арӯсум рафта сабдум, ки байни одамо да як арӯс ма гум кардам, е. Э, и чӣ хеле буд арӯси ту? Чӣ хеле буд арӯсум? Не, Зуроҷон, нафаҳмидӣ. Мақсад ки арӯси ма, яъне ки ин арӯси ма қад рози, қош сиёҳӣ, рӯ дамаки саб сафеда, ки башараш ранги индиёвори буд. Во! Ана, барои намо мегӯм, ки арӯси худа чӣ хеле буд. Э, арӯси мара чо мекунӣ? Биё, арӯси тура буковем.